ассалому алейкум ҳамватанони азизу гиромӣ, ба шумо расондани ҳастам ки 12 апрел дар шаҳри Хуҷанд мактаби Оксфорд ман мегузаронам тренинг продажа. Чӣ хел продажа зиёд кардан, чӣ хел прибули бизнеси шумо зиёд кардан. Ман ёд метиҳам зиёда 30 инструментҳое нишон метиҳам ки прибули шумо 2 баробар ё 3 баробар зиёд мекунад. Нишон метиҳам кадом бизнес модело эффективна мешад дар солаи оянда, кадом инструмента истифода бурда шумо метавонед ки потоки клиента зиёд кунед, шумо метавонед ки средний чека зиёд кунед, шумо метавонед ки чистый прибыла зиёд кунед. Ҳамин тренинг агар ки шумо гузаред, сарфи назар шумо бизнеси шумо хизматрасонӣ ҳаст ё ки савдо ҳаст ё ки маҳсулот мефурӯшед ё ки сохтмон месозед ё истеҳсолот доред, аз 3 то 5 баробар прибули шумо зиёд мешавад муддати 2 сол. Ин статистики мо ба ҳаст. ҳаракат кунед рӯзи 12 апрел дар шаҳри Хуҷанд дар мактаби Оксфорд биёед ҳамин тренинги продажа ба. То дидор.